ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони канали Шодари Хуросонӣ. Инак барои шумо 5 сар моли майда пешниҳод мекунем. Инаи 2 саруш, якташ очабачаҳай, яктаи дигаш қасирай. Нашоти саломатиш ҳамаш иншоалло ҳама тарафа кафолат метиҳем мега соҳибуш. Моло бад нестанд, молои хубанд. Тамошо кунед хитон. Инаи бачаш қариби 1 ҳафта ина шуди судай. боз ҳаста 3 таи дига анаи гӯсфандо 2 солагира дуромадагианд. ёли буғуз будагӣ набудагишон маълум нестай. ина молои хубанд, бад нестанд, саломатишон ҳама тарафа ҳушёришон созай. Тамошо кунед хитон. маълумат дӯстони азиз, ин моло қарор дора дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Чорбоғ. ягон харидор боша номерои соҳиби моло мегӯм 004 51 52 52. дар ин номеро ватсап ҳам ҳастай. занг бизанед, бирем бубинед, ай пеш маъқул кунед, баъд гирен. нархи моло дӯстони азиз, анаи очабача кате инаи ки қасирай, и зоидагай, як бур зоидагай, инаиш бошад дуюмзояй. инаи очабача дуюмзоя уш як бур зоидагай 3500 мега. бо ягон сум дига муомила мекунем, арзон мекунем мега. анаи 3 таи дигариш боша ёро 2500 сомонӣ мега. ишам бо муомила мешава, ягон сум дига бо арзон мекунем мега. дастсафкашам ишам мақсад наздикӣ боша дастсафка мекунем мега. дуртара хай бо маслиҳат мекунем. ишам мешава мега иншоалло. дӯстони азиз, шахсоне бошад ки моли фурӯшӣ дошта бошад, дар канали мо муроҷиат кунед. силкаи телеграм, ватсап дар описанияи канал ҳастай. бидрен муроҷиат кунед. иншоалло дар муддати кӯтоҳ навор мекунем, пешкаши бинандагон мекунем. агар дар канали мо меҳмон бошед, обуна шуданро фаромӯш накунед ва аз наворҳои нав ба нави мо бехабар намонед. хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда, худо нигаҳбон.